Бача граница рафтан дар кор, на патент дорум, на документ дорум, на мошина, на я вели хати рафтеса. Бача, оромша, проблема ҳа, бача шинос аст. Ба мошинои замонавии дорои вайфай бепул шуморо ба граница бурда меоранд ва ба ҳама ҳамин саволотон ҷавоб мегӯянд. Ва агар 500 рубле скидка хоҳед, айноми канали СМ Шарипов салом расонем. Хабар барои шахсоне, ки аз Русия ба Тоҷикистон бор равон карданианд. Ширкате, ки ман ба шумо тавсия медиҳам, аз борҳои хурд сар карда то борҳои калон ва мисли холодильнику, мошину, трактор ва стройматериал бурда ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистон мерасонанд. Нархи бор 50 рубле барои килограмм ва агар аз номи канали ман гап занед, боз скидка мекунанд. Ва бародаро, хубии ширкат даҳамие, ки шуморо саргардон намекунанд, боротон амиян аз дари хонатон мегиранд ва бурда дар Тоҷикистон ба дари хонатон мерасонанд. Салом, дӯсто, бародаро, бо шумо аст Муҳаммад Шарипов ва ман наметавонам, ки ин навора шавқовар бугум. Барои чӣ? Барое ки марг вуҷуд дорад дар наворе, ки дар бораи марг, фоҷиаву ягон нохушӣ гап мезанем. Ман хеле навора метавонам бугум, ки муҳим ай, не ки ман наметавонам бугум, ки шавқоварай. Бародаро, рӯзи 28 апрел дар дарёи Сурхоб ду духтар вақте ки селфи гирифтанӣ мешаванд, яъне ки сурат хучона гирифтанӣ мешаванд дар фони ҳамин об, ногаҳон пои яктиш мелағжад, дар даруни дарё мезанад, дигариш ҳаракат мекунад, ки ира наҷот бита, иншам ғарқ мешава ва ҳар ҷамеъро об мебарад. Ва бародаро, танҳо 29 апрел ҷасади ҳамин духтаракҳоро аз 35 километр поёнтарак меёванд. Бародаро, мақсади мо чӣ буд ҳамин навора мондан ва чӣ ба ҳамин навора мо мондем? Бале, бародаро, ин ягон навори шавқовар, ягон навори чӣ нест, не ки мо чаро ҳамин навора мондем ва пас шавқовар набошад, навори ғамгин бошад, чӣ ба мондем? Бародаро, бисёр навороро дар комментариҳо менависанд, ки чӣ ба мондем. Бародаро, ба ҳамин мақсад мондем, ки дар дигарро дарс шава. Кӯдаки майдара дар вақтҳои пеш дар алов ё ки дар ягон чизи ҷӯш месӯзондаянд, ки ҳамун чиза дигар нақапа. Вақте кӯдаки майда ҳам танаи чойне ки ҷӯша ё ки ягон алов агар дастша бизанад, сӯхт, дигар намеқапа. Яъне чӣ гуфтани ма ба ҳама ҳамин гапҳо? Хоҳару бародарои ҷавоне, ки мисол ҳамин ҳодисаро диден, ҳамин наворро диден, барои як акс шида оқибати ҳаёти худтонро дар хатар намонем. Бародаро, дӯсто, хоҳаро, апаҳо, ҳама касе, ки ҳамин наворро тамошо карда иста бошад, ман мефаҳмам, ҳо, ҳаёти мо ҳамаш дар дасти Аллоҳ ҳастай ва худаш фақат хулоса мебарад, ки кай ҷони моро бигирад. Не ки, бародаро, мо худмонам бояд ки эҳтиёт кунем. Чӣ хеле ки мебинед, ҳамаи хоҳаракҳо мисол ягон тасаввур карда наметавонистанд, ки ҳози поя мо мелағжа, мерава. Бале, хатар вақте ки хатарра мебинӣ, дар назар хатарнок наметавад, а вақте ки дар хатар афтодӣ, аллакай аз ӯ халос хӯрдан мешавад. Ҳолатҳое, ки мисли ҳамхел ҳолат номумкин мешавад. Барои он вақте шумо чизеро, ки ба чашм нигоҳ мекунед, э, ба хайра мерем, э, ба хайра ҳеҷ кор намекунем, ами хеле гапҳоро назанем. Бародаро, фақат ҷони худтона ҳаракат кунед, ки чӣ коре ки мекунед, намекунед, ҷонтона фақат дар хатар намонед. Маркази матбуоти Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании Тоҷикистон дар гузоришаш ин ҳодисаро чунин тасвир кардааст: сайри соҳили дарё, назари мавҷи об, резиши борон, тамошои гулу сабза ва боз даҳҳо кори дигар хоси баҳору тобистон аст. Манзараҳои дилфиреби кишвар касро таҳқир медиҳад, ки хотирашро дар аксу суратҳо барои пайвандонаш ва ёдгор барои оянда нигоҳ дорад. Ва духтари ҷавони душанбегӣ ҳам шояд хост баъди бозгашт аз сафари Рашт ба дугонаҳояш аз мавҷу хуршҳои Сурхоб ҳикоят кунад, вале талоши акси дар ин манзараи дар нигоҳи аввал дилфиреб ба фоҷиа анҷомид ва духтари 19-сола бо хешованди 15-солааш абадан олами моро тарк гуфтанд. Ва бародар, агар касе ки наворои пешинаи моро тамошо карда боша, медонед, ки мо гуфта будем дар як навормон, ки президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон барои табобати Бозор Собир маблағ ҷудо кардагӣ буд. Чӣ кӯшиш кардан, ҷони шоирро наҷот додан натонистанд. Рӯзи 1 май соати 5:10 ба вақти Душанбе дар бемористони Сиэтили Амрико Бозор Собир аз дунё гузашт. Ягон тай мо намедонем, ки мо чӣ қадар умр мебинем. Баъзе одамои мо агар ягон корра бугӯйшон, ки мисол ҳами хеле корра бикун ё ки дигар корша бикун, ё ки дурӯғ нагӯ, шайтонӣ накӣ, гумроҳӣ накӣ ё ки ҳаромкорӣ накӣ, тавба ки, дигар корша ки, мегӯяд, ки вақтш расид, рӯзаш расид, ба мекунам. Бародаро, шумо аз куҷо медонед, ки шумо чанд қадар умр мебинед? Ё ки ягон одами ёша бинанд, мегӯянд, ки ҳози умраш дар пешай. Их гап хатоай. Ягон касе мо намедонем, ки мо чанд қадар умр мебинем ва бояд ба кору рафторе, ки дар ин дунё мо кардагием, дар ин дунё анҷом додагием, дар охират мо бояд ба ҳамаи кору рафтормон ҷавоб диҳем. Мо дар муҷа мо ҳеч намедонистем. Якум мо рафтем, дар Туркия будем, Ироқ рафтем, ки ҳамҷа дар баъд ма донистем, ки ҳамҷа ҳамо Ироқ ҳай. Ман намедонистем, ки уҷа Ироқ ҳай. Ман рафтам ҳамҷа, баъд дидам, ки ҳамҷа Ироқ буд. Мо ҳамҷа рафтем, хона гирифтем барои худ, моро шиштем. Падарам мерафт масҷид, барои одаморо дарс медод, меомад. Ҷода ҳар моҳ пул метиҳанд, яъне ҳар моҳ барои як одам пул метиҳанд. Мо якум падарам мо дар қишлоқ будем. Унҷада падарам як қишлоқи дигар рафт, мо дар Хонакови як ҷои дигарда, Хонакови як ҷои дигар рафт, ки ҳамҷода баъд бомба зада, дадам мурда унҷа. Мо намедонистем. Мо омадем, баъд ҳаму қишлоқ омадем. Ҳамҷода яке баъд хабар омад, ки дадам мурдак. Баъд ҳамҷода баъд бомба заданӣ шид, баъд ачам мурд, баъд хоҳаром мурда. Не, хонаи дигар будем, кӯчидем анам хонада. Баъд моро гуфтанд ба анамҷа, мо як хонаи дигар кӯчидем. Ами ҳамаха хона кӯчидиста будем. Моро ҳама ки ҳамаи занку мераванд, мо ҳам айқафошон мерем. Мо рафтем анамҷода, баъд бомба шапак шид ҳама ҷода, баъд ачав хоҳарои ма мурданд. Бародаро, ба як ҳисобе, ки 1100 нафар шаҳрванди Тоҷикистон ба ҳамин давлатҳои ҷангии Сурияву Ироқ рафтагиянд ва кӯдаконе, ки ҳамин ҷангиҳо бо худшон ба ҳамин давлатҳои ҷангӣ бурдагиянд, шумораашон 250 нафарро ташкил метавад.